салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. Фирӯз ҳастам дар ихтиёри шумо ва шумо дар YouTube канали Фирӯз FL қарор доред. Ва мавзӯи имрӯзае ки мехоҳам бо шумо суҳбат кунам, ин сирри асосии хушбахтии ҳақиқиро дарёфт кардан дар чи аст. Яъне одам чӣ гуна метавонад ки дар зиндагӣ шахсияте бошад ки доим хушбахт бошад, шахсияте бошад ки доим аз он чизе ки дорад ризо бошад. Ва сирри асосии хушбахтии ҳақиқӣ дар чи аст, аз куҷо онро пайдо кунем, дар ана ҳамин мавзӯъ суҳбат менамоем ва боварӣ дорам ки барои шумо бениҳоят писанд мебиёяд. Инак шурӯъ менамоем. дӯстони азиз, медонед сирри асосии хушбахтиро дарёфт кардан ин дар розигии Худованд аст. Агар ки Худованд аз ҳар яки мову шумо розӣ бошад, мову шумо ҳам дар ин дунё, ҳам дар он дунё хушбахтии ҳақиқиро дарёфт карда метавонем. Ва ман рости гап бисёр амин хел назар карда истодаам, бисёр фикр карда истодам ва дида истодаам ки одамон тамоми амин ҷомеае ки мо зиндагӣ карда истодаем айни ҳол дар ҳолате қарор дорад ки онҳо ба ҷои он ки тамоми чизро аз Худованд бинанд ва тамоми мехостаашонро аз Худованд хоҳанду талаб кунанд, ба ҷои ин онҳо фақат аз дигарон талаб мекунанд, аз одамон талаб мекунанд. Ин корро аз ин талаб мекунад, ин корро аз ин талаб мекунад. Аммо ман мехоҳам қайд кунам ки шахсияте ки Худовандро аз даст дод, вай ҳеҷ гоҳ дар зиндагӣ хушбахт шуда наметавонад, вай ҳеҷ гоҳ дар зиндагӣ соҳиби ҳеҷ чизам шуда наметавонад. Барои ҳамин ман имрӯз тамоми шахсоне ки маро тамошо карда истодаанд мехоҳам даъват ба он кунам ки биёед чизе ки мехоҳем аз Худованд хоҳем, биёед чизе ки талаб мекунем аз Худованд талаб кунем. Чунки агар тамоми шахсиятҳои рӯи дунё ҷамъ шаванд ва хоҳанд ки ба мо зарар расонанд, онҳо зарар расонида наметавонанд ба он қадре ки Худованд худаш иҷозат дода бошад. Ва агар тамоми шахсиятҳои рӯи дунё ҷамъ шаванду хоҳанд ки барои мову шумо коре кунанду фоидае расонанд, онҳо фоидае расонда наметавонанд ба ҷуз оне ки Худованд иҷозат дода бошад. Барои ҳамин мову шумо бояд ки шахсиятҳое бошем ки доим ба Худованд такя кунем ва доим аз Худованд кӯмак пурсем. Ин бениҳоят муҳим аст. Ва ман мехоҳам як чиз дигарро қайд кунам ки инсоният бениҳоят заиф аст. Мо шумо дар мушкилӣ меафтем, мо шумо мушкилиҳоямонро роҳи ҳаллашро ёфта наметавонем, дар имтиҳоноти сангини зиндагӣ қарор мегирем ва доим амин хел ғамгин мешавем ва хушбахтии ҳақиқиро дарёфт карда наметавонем. барои ҳамин ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Ман мехоҳам гап занам ки барои одамоне ки ҳамин хел заиф ҳастанд, тамоми одамонро мадда назар дорам, заифӣ мекунем, аз дастамон ҳеҷ чӣ кор намебиёяд, дар як ҳолате меафтем ки ҳеҷ чиз дигар анҷом дода намешавад, мову шумо бояд ки дар ана ҳамин ҳолатҳои сахттаринам ҳеҷ ҷигоҳ Худовандро аз ёд набарорем ва гӯем ки ба ман танҳо Худованд басанда аст. танҳо Худованд басанда аст. медонед дӯстони азиз, зиндагии мо ба монанди ҳосилест ки боғбон мекошад. масалан, боғбон ягон чизро дар замин мепошад ва ӯро об медиҳаду ӯро нигоҳубин мекунаду арақи ҷабин мерезонад, аммо ҳеҷ кас барои боғбон аниқу дақиқашро гуфта наметавонад ки ана ҳамин замин барои ӯ ҳосил медиҳад. Аммо боғбон чӣ кор мекунад? Ӯ дуо мекунад ва мегӯяд ки ба ман Худованд басанда асту арақи ҷабин мерезад, меҳнат мекунад ва Худованд барои ӯ ҳосили бениҳоят хубро бо баракатро медиҳад. яъне ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Ман мехоҳам гап занам ки чӣ мушкиле ки дар зиндагиштон намешавад, чӣ азобу машаққате ки айни ҳол шумо кашида истода бошед, чӣ имтиҳоноти сангине ки дар зиндагии шумо ба сари шумо омада истода бошад, ҳеҷ гоҳ ғамгин нашавед ва танҳо гӯед ки ба ман Худованд басанда аст. медонед, ман мехоҳам ки қайд кунам ки зиндагии мо ба монанди як
имтиҳон аст. Чӣ хеле ки тамоми шумо агар мактаб хонда бошед, мактабро мо мехонем 11 сол ба анҷом мерасонем ва аттестат мегирем. Аттестат ки мо чанд мисол баҳое ки дошта бошаду баҳои мо чӣ хел бошад, миёна бошад ё паст бошад, ё ин ки баланд, ё ин ки тамоман бад, ин зиндагирам, ин дунёрам барои мо ан ҳамин хел мактабест ки дар ин ҷо мо имтиҳон месупорем. Ва ин дунё бениҳоят фонӣ аст. Дунё бениҳоят фонӣ аст, бениҳоят тез мегузараду меравад. Аммо ман мехоҳам барои шумо қайд кунам ки ғайр аз амалҳои солеҳ ва ғайр аз фармудаҳои худованду расулаш мо шумо аз ин дунё ягон чизи дигар бурда наметавонем. кадоме аз шумо дидед ки ягон шахси сарватмандтарини рӯи дунё бо худаш боигарияш ро ба қабристон бурд? ҳеҷ кас бурда наметавонад, чунки ба ғайр аз кафан ба қабристон бо мо ҳеҷ чиз даромада наметавонад ва ана ҳамон кафанро ҳам агар ки худованд дар тақдири мо шумо нависта бошад. ва коре ки мо шумо бояд ки анҷом диҳем, азизони дил, ин дар ин дунё чӣ қадар зиёдтар амалҳои солеҳ анҷом диҳем ва чӣ қадар зиёдтар гуфтаҳои фармудаҳои худовандро ва расули худоро муҳаммади мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам ана ҳамин гуфтаҳоро, ана ҳамин фармудаҳоро, ана ҳамин роҳнамоиҳоро иҷро кунем, то ин ки ин имтиҳоноти зиндагиро ба сари баланд бо баҳои аъло паси сар кунему ҷаннатулфирдавс ва диддори худованд насибамон гардад. Амин. барои ҳамин дӯстони азиз, ҳеҷ гоҳ дари раҳмати худованд баста нест. ҳеҷ гоҳ. инро ҳеҷ гоҳ шумо фаромӯш накунед. то он даме ки охирин нафас дар тани мо мезанад, худованд мову шуморо бахшида метавонад. аммо ҳангоме ки мо аз ин дунё рафтем, дигар дер мешавад. барои ҳамин эй шахсияте ки айни ҳол маро тамошо карда истодаед, боз як бор дигар мегӯям, дар ин дунё танҳо роҳнамои ту ва амалҳои ту бояд ки бошанд он чизе ки худованд ва расулаш фармудааст ва амалҳои солеҳи ту. ҳеҷ гоҳ фаромӯш накун ки ин мактаби зиндагӣ як рӯз на як рӯз ба анҷом мерасад ва ману шуморо мебояд ки ин имтиҳонотро супорем ва бо кадом баҳо месупорем, чӣ гуна амал дорем, инро худованд худаш медонад. лекин ман ба ягон таи шумо гуфта наметавонам ки яке аз мо биҳишт меравем ё ин ки яке аз мо дузах. лекин ман гуфта метавонам ки то он даме ки нафас дар бадани мову шумо ҳаст, дари раҳмати худованд барои ҳар яки мову шумо кушодааст ва мову шумо метавонем ки ҷониби худованд рӯй гардонда даст бардошта дуо кунем ки эй худоҷон, маро кӯмак кун то ин ки имтиҳоноти сангини зиндагиро паси сар кунам, маро ба роҳи рост ҳидоят кун, маро шахсияте кун ки доим амалҳои солеҳ анҷом диҳад ва тамоми гуноҳҳои кардаи маро бубахш. ва ман бовар дорам ки агар гуноҳҳои мову шумо ба монанди ҳар як қатраи баҳри калон бошад, худованд қодир аст ва бахшанда аст ва мебахшад ва инро ӯ худаш барои мову шумо ваъда додааст. пас биёед дӯстони азиз, вақтро аз даст намедиҳему шахсияте мешавем ки дар ин дунё танҳо хубӣ кунем, шахсияте мешавем ки танҳо ба мардум хубиамон расад ва шахсияте мешавем ки ҳангоме ки аз дунё рафтем, танҳо номи неку амалҳои солеҳи мо бо мо бошанду халос. саломат бошед. агар ки шумо дар канал обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед, подписатсия намоед, лайкро зер кунед, комментария нависед ва агар ки ин навор барои шумо писанд омада бошаду ба шумо каме ҳам таъсир расонда бошад, ҳатман ба дӯстонатон низ равон кунед. ин як дарди дил буд барои ҳар яки шумо ва бовар дорам ки маро фаҳмидед. ин ягон насиҳате набуд. танҳо мехостам ки тамоми шахсоне ки маро тамошо карда истоданд, бародарону хоҳарони исломии ман, ҳама каса ба сӯи худованд баргардем. саломат бошед.